одной мегем. Ҳама гарини бара Тоҷикистон баъди соати 10 бега як бор просто биро душанбера тамошо ки ҳама гарини боши. Любой намудаш, любой хепушидагӣ, сару личи, куни личи, любой хешидагӣ амунҷа. Ку бара ягон таша бара тоза ки, ку бара ягон таша ай дасташ биги я шапалоқш бизано, ки ҳами кора наки, ай ҳами кори ҷазират даст бикаш, ма тада ёрдам ина хона, ина пил, ина ягон чи дига ё ки ина ҷои кор бара корта ё ки ҳаёта соз бар бугу ку ягонта кори мусулмонӣ ё ки кори нек ба хайр ку не наоборот мераи мошин кати меисти меги чо карди меги намераи меги чанд сом меисти меги гарениё бисёриётона савол чӣ ба дига миллатҳо ҳаракат мекунанд ки духтарошона инамидари шарманда када ё ки корои ҳаромшона сиёмка када интернет напартонанд. Барои чӣ? Барое ки ва ё нангу номус доранд ва ё я намуди изом мекашанд ки штоби дар бораи миллати онҳо я миллати дига прикол кунанд ки бигӯянд ки ина духтарои шумо фалон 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 каистанд. Агар не ҳаромиёшонанд ва ё ам бисёрай просто маҳкам мекунанд ранги мову шумо инамидаи реклама кардан хеле сар наметиҳанд дар интернет. Барое ки нангу номус доранд. Як бори дига гуфтаистам. Шумо то ҳамин дараҷара маъне ва мазмуни гапҳои мара намефаҳмед ки што вақте ки ман мегӯям вақте нафаҳмиди повтормон тамошо ки як бори дига ва менависӣ ки теда одамо кор надоранд бо як бори дига повтор мемонанд тра. Ман просто так намегӯм ин гапа. Шумо чизе ки айма фаҳмиден шумо дар чӣ хеле ки маъқулай, чӣ хеле ки выгоднай анамухе дахтон мегирем, анамухе мазмунша мефаҳмем. Бародаро, ман чӣ гуфтам? Ман тарафи ҳамн духтарака гирифтам. Ман як бор не ду бор се бор дар ҳамон видео як бор повтор ки тамошо ки чӣ гуфтам? Ман гуфтам ки касе ки ҳамон духтарак дар дасташ қуръонай, сару лич либосои европейски катияй гуфтам. Ҳамухе гуфтам повтормон тамошо ки ғайр аз и дар вай видео ман дар бораи зино гап задам, дар бораи крест гап задам, дар бораи фалон дига чизоам гап задам. Не ки шумо фақат ҳамун сару личижда ё либосои